ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. бадро мерседесои компрессор астае ки зайчик дар кузови 220 астае ки S600 соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 3.2 литр гуфтааст. коробкаш автоматае. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин бе ягон расход. кондитсионер электропакет 4 диска 4 балонаи 70% радной краска. мошин мегӯяд ҳамаҷош 100% мегӯяд. фақат мегири ҳай мекунем. қарор дорад аз шаҳри душанбе пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 50,000 сомонӣ ки баъдон бо арзон ҳам мешавад. вариантҳои алиша ягон вариантҳои хубошо мегӯяд алиша мекунем. мошин баъдон 100% монитор задни камера ҳамаш кор мекунад. мошин камера радои сафедаи намхи яъне ки 2004 солае. ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамҳошон мондагӣ аст, метавонед ки тамос гирен, бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон пурсен. шумо дам агар хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки боша барои фурӯхтан, маърама сурат маълумот ҷаро кунед, реклама мекунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро мерседесо 190 астае ки соли бароишаш 1999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 диска 4 балонаи средни радной краска сафед. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сроҷна мефурӯша мегӯяд бо нархи 21,000 сомонӣ. мошин дар пойтахт шаҳри душанбе қарор дорад. кадоме ки мехарам мегӯяд бо каунтар муомила мекунем, бисёри бад не, ягон чи муомила мекунанд. номерошо номерои тисел аста кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул аст, маърама тамос гиред. чӣ хеле шумо дар комментаре хоҳиш кардед ки 190 мерседес монем ина баҳри шумо бадрон. аз шумо хоҳиш мемонад ки лайка гузоред ва имконият бошад навора дар ватсапи мотон силкаша поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон Opel Astra F аст ки дар кузови караван соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механикае. ҳолати мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. 4 балонаи 60 4 диска радной краска. салоншам тоза. хай камбудиша нагуфтам бадрон, яъне ки бо хайхтон аниқ када мегирен. мошин қарор дорад аз тарафҳои ҳамун ҳисор шаҳри душанбе. нархаш 20,000 сомоние ки бо арзон ҳам мешавад, яъне ки савдош дар нази кафо бисёри бад не, ягон сум муомила мекунем. мегӯяд ба телефон умуман савдо намешавад. агар ҳамин караван савдо нашуда бошад то ҳозира метавонед ки шумо рафтара аз пеш бинед ва савдо кунед. 20,000 сомонӣ ягон сум арзон мекунад. бисёри бад номерошо номерои тисел. мошин дар тарафҳои душанбе. ба кадоми то ки маъқуле маърама тамос гиред. баъдон агар шумо мошинхар бошед дар комментаре нависед кадом модел, кадом марка, кадом сол. мо албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем, нависед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механикае. ҳолати мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. мошин 1 сола танировка дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер, обогрев сидени, 4 балонаи навқати дискаш. мотор мегӯяд объёмникадагиай, яъне ки чизаш мегӯяд пулткатия риба амихел чихолои нав. мошин мегӯяд задагии пӯшидагӣ надорад. 4 дискаҳои худаш. салоншам тоза. магнитофон ҳамаш кор мекунад. обши мошин мегӯяд ҳама чиз дорад. ҳуҷҷат, танировка, кондитсионер, обогрев, баломаш нав. хоб нархи мошин мегӯяд 47,500 сомонӣ. баъдон бо арзон ҳам мешавад. радной краска намхе серебристае. хоб мошин бошад қарор дорад дар территорияи шаҳри душанбе. бисёри бад гап намезанем. ба кадоми то ки маъқул аст маърамат мегӯяд срочно сум дар кора бо ягон чи арзон мекунем. ҳамаи расходҳои мошин кадагиае. лайка фаромӯш накунед монед ва навора поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2005 солае ки бензини холия мегӯяд сӯзишвориш.
Авио мотораш як 3 литра, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 балонҳои 60%, кондитсионер, электропакет, чихол, мошин мегад радной краска, ҳамаш нахаду хай, дигараш мегад ба телефон мегад чақчақ мекунем ва мефаҳмон мегад мондаги шаҳр. мошин қарор дар шаҳри Душанбе, яъне ки шаҳри Бохтар узузиёт, шаҳри Қурғонтепа, нархаш 47000 сомония. кадоме кам кардани харидорро мегӯяд биё аз пеш бина савдо мекунем, ё ки ягон маълумотш агар камбудӣ бошад соҳибшон мегӯяд ки ба телефон яъне ки чақчақ карда мефаҳмонам. срочно мегӯяд тоқа вариантҳои сум мегӯяд номерошон номери билайнай кор мекунам барома тамос гиред 40000 сомонӣ дар шаҳри Бохтар. шумо дамагарам хали мошинаи фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки набошад барои реклама, маърамат, сурат, маълумот, адрес, номери телефонро роӣ кунед, инам хеле реклама мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадро Mercedes-Benz C-классаки Сечка Classic соли барои 6999 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази еврачора дорад. Авио моторша 2 литр гуфтааст, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳолаташ 100%, балонош мегӯяд 60-70%, люк дорад, кондитсионер, электропакет, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат, гази еврачор, задни камера, монитор, музика, самофори оригинал. хулоса мегӯяд мошин мегӯяд 100% бе ягон расходча нагуфтанд. срочно мефурӯшад мегӯяд бо нархи 48000 сомонӣ, бо арзон мешавад, не ки алиш намешавад. беҳуда мегӯяд занг назананд, тоқа сум дар курай. номерошон бадонед, номерошон омобайлай на дар поён наистагасай, мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кадоме ки мехарам мегӯяд бо муомила мекунем, срочно тоқа вариантҳои сумкатӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадро Opel Astra J ҳастад, ки соли бароишаш 2000 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио моторша 1.6 литр ЭКТ гуфтааст, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 балонои 80%, навай мегӯяд сотарак мегӯяд, аккумулятори пачка, хоб чихолҳои худаш, электропакет ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд радной краскаи хеле серебристи нахаду. инаш ҳам мегӯяд срочно аз сум дар кора мефурӯшем бо нархи 36000 сомонӣ, бо камтар муомила мекунем мегӯяд 2000 сола базониз. чӣ хеле ки шумо дар комментария наисад бинед ки ҳам хеле Astra J арзонтар монем, ина айда дига арзон намешавад ки мошин мегӯяд нахадуай 2000 сол 36000 сомонӣ бо муомила мекунанд. мошин қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш мондаги аст, номери телефоншонам кор мекунад. маърамат, срочно тамос гирем ва лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадро Daewoo Lacetti ҳастад, ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардед ки монем соли бароишаш 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио моторша 1.6 литр гуфтааст, коробкаш автомата, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, номеро транзит, 4 диска, 4 балонои 80%, кондитсионер, электропакет, радной краска, мошин мегӯяд нахадвай хай камбудиша нагуфтем. мадони азиз хитон бо аниқ қадам мегирем, барое ки бисёршон маълумотҳои пурра наметиҳад, фақат камбуди мелчовкаша дар назди капот ба хитон мегирад, хаямро ба минус мекунем. мошин нархаш 31500 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад 31500 сомонӣ. савдош мегӯяд дар назди капоти мошин. мошин дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад. ба кадоме то ки маъқул аст, номерошон номери TCL аст, кор мекунад. метавонед ки занг зада пурра маълумотша аз соҳибашон гиред. марама мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадро ВАЗ 2106 ҳастад, ки соли бароишаш 1985 сол гуфтааст соҳибшон бензини холид суди шӯриш, авио мотораш 1.6 литр 1985 солаш барадором. коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон мегӯяд нав задаги аст, моторша нав кардаги хадавоям, яъне ки навай барадором. газ бензин мегӯяд ҳамаш 100% кор мегӯяд, мошин мегӯяд нахаду. мошин дар шаҳри Душанбе бардорад, айни ҳол нархаш 10500 сомонӣ, ки бо арзонтарам мешавад. ба телефон савдо мекунад, накунем мегӯяд бардором, фақат биен аз пеш бинен, яъне ки савдо мекунем. 10500 сомонӣ муомила дорад. мошин дар шаҳри Душанбе 1985 сол. баъдон аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузоред ва имконат бошад силкаи навора дар ватсапи мотон падилса кунед. мошини фурӯшӣ аз Сайбадро Opel Astra F ҳастад, ки дар кузофи хетчбек, соли бароишаш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио моторша 1.6 литр гуфтааст, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. радной краска ҳам хеле синия бардорон, 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад,
4 балонаи 80%, калпакҳои худаш салон шамтуза. Мошин мегӯяд нахаду беҳтарин состоянии. Мошин дар шаҳри Панҷакент қарор дорад. Фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ. бо мегӯяд савдо мекунем, фақат дар бораи капот мегӯяд савдо мешавад, ба телефон не. баъдори ин маълумотое ки ҳаст ки ира мо не, ира соҳибшон худшон гуфтагастанд. дар бораи капот дар назди мошин савдо мешавад. ҳамаи маълумото аз соҳиби мошин ба мо пешниҳод шудагастанд ки ира мо аз пеши худамон намегем. ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамҳои тисёрашон мондагӣ ҳастанд, метавонед дар рақамҳошон занг зада пурра маълумотро аз соҳибашон гиред. 11 мошини фурӯши навбатии мо ҳастад. Дӯстон инам аст ятага Opel Hatchback аст ки соли барои 1996 сола инашам ки бензин газ ардаш кор мекунад. Объем мотора 1.4 литр мега соҳибшон амихел гуфтааст коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балонаи пачка мега 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та калпакҳои худаш раднои краскай, салон тоза, мошин мега бе расход, бе камбудӣ. срочно сум дар кора мега мошина мефурӯшем, ҳамаи чизҳои раднои худашам мегӯяд бе ягон камбудӣ. ҳуҷҷат, баллон ҳамаш 100%. нархи мошинашам 28000 сомонӣ ки бардорем бо арзонтар мешавад дар назди капоти мошин. мошин бошад дар шаҳраки Спитамени шаҳри Хуҷанд қарор дорад. шаҳраки Хуҷанд камтарак берунтар аст, шаҳраки Спитамен мешавад, дар онҷа қарор дорад. мошинхари аниқ боша мега бия аз пеш бирам мега мошин берасход бо арзонтар мекунем. лайкҳоро гузорем ва наворо подписа кунед то охираш тамошо кунед. мошини фурӯши навбатӣ ҳаст баъдон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли барои 1993 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. объем мотора 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин раднои краска сафедай, 4 балонаи средни дорад простой, 4 дискаҳои худаш, салоншам тоза, магнитофон, задагӣ пӯшидагиша нагуфтиянд. мошин мегӯяд нахаду аст, хай ҳолати миёнаи нахаду 93 солае ки ҳолати миёнаи соза. срочно сум дар кора мега мефурӯшем бо нархи 14000 сомонӣ. бо камтар дига мегӯяд муомила мекунем. мошин мега хай ҳолати миёна аст, яъни дар хона хоба мегӯяд мошина рафта аз пеш бинебардон аст, яъне ки мошин хай моика пӯйка исуса меличовка мумкин ягон кор доштагист, амира аниқ мекунем. 14000 мега бо арзонтарам мекунем. мошин бошад дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. номерошо номерои мегафон аст, кор мекунад. кадоме ки мехарам мега срочно бия мега ягон сум арзонтар када метием сум дар кора. хоб дӯстоне ки дар комментария хоҳиш кардам ки хали караванои арзон ина баҳри шумо каравани арзон 93 сол свети сафед марамат занг занед. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшӣ, мошинаи боркаш, хона замин бошад, роҳӣ кунед, реклама мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.